салом дӯстон, тасаввур мекунед дастаи Роналдо қарздор будааст. Клубе ки миллионҳо барои як маоши Роналдо сарф мекунад, қарзи дастаи чемпионшипи Англияро надодааст. Шояд онҳо фаромӯш карданд ки ба кадом дастае бо ченаки худ миқдори ками пулро надоданд. мағзи масъала дар ин аст ки дастаи Ал-Наср бояд ба Лестер 390 000 фунт стерлинг пардохт мекардааст, аммо ин корро анҷом надод. Ин қарз охир сари онҳоро хӯрда. Акнун дастаи Ал-Наср наметавонад бозингарони навро ба сафи худ ҷалб кунад ва онҳоро дар қайд монад. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯза маълумот пайдо карда метавонед. Як лайки қиматбои худро гузоред ва бо мо бошед. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Садио Мане курсҳои Азар ва Белро дар бораи чӣ гуна дар як мавсим ба футболбози танбал ва побанди шаҳрдумон бадал гаштанро гузаштааст. Дигар мо ҳолати ӯро шарҳ дода наметавонем. Аз номзад барои туби тилло ба футболбози нодаркор табдил ёфтани ӯ тасдиқи ин гуфтаҳо мебошад. Бавария ба Садио Мане хабар додааст ки онҳо ба ин футболбоз умед надоранд. Ӯ метавонад барои мавсими нав ба худ дастаи нав ҷустуҷӯ кунад. Мюнхенҳо намехоҳанд ба Садио Мане пули калон пардохт кунанд. Ба андешаи мутахассисони соҳа, сабаби асосии ҷавоб додани Садио Мане маоши калони ӯ мебошад. Мюнхенҳо ба футболбози сенегалӣ дар як сол 20 миллион пардохт мекунанд. ӯ дар мавсими гузашта бо умед ва нақшаҳои бузург ба Бавария омад, аммо танҳо 7 гол зад. Осебҳо ҳам ба натиҷаҳои заифи ин футболбоз сабаб шуданд, аммо баҳонаи асосӣ шуда наметавонанд. қисми зиёди бозиҳое буданд ки дар онҳо Садио Мане ба майдон омад, вале аз дасташ ҳеҷ кор наомад. Мисол бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бар муқобили дастаи Манчестер Сити. Дар рақобат бар муқобили англисо Садио Мане танҳо як зарба зад ва он ҳам барои ҳамдастаи худ. Сане бо мушт. Баъзеҳо мегӯянд ҳамин ҷанҷол байни Мане ва Сане сабаби асосии ҷавоб додани ин бозингар шудааст, аммо ба ин бовар кардан хеле мушкил аст. Бо эҳтимоли ғолиб гапи асосӣ сари маоши баланди ӯ меравад. Бавария намехоҳад ба футболбозе ки омурҳои заифтарин дорад пули калон боз дар як мавсим дигар пардохт намояд. Шояд вақти он фаро расидааст ки Садио Мане ҳам борашро ҷамъ карда ба Арабистони Саудӣ равад. Пау Торес дар ниҳояти кор дастаи навбатии худро интихоб кард. Ин Астон Виллаи кишвари Англия гардид. Хеле аҷиб аст бинед ки Реал Мадрид, Бавария, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Ювентус ҳама ин дастоҳо мехостанд ин дифоъгари мунтахаби Испанияро аз Виллареал ба сафи худ ҷалб кунанд ва аммо ҳимоятгари 26-сола дастаи Астон Вилларо интихоб намуд. Чаро? Инҷо ду ҷавоб рӯи об ҳастанд. Якум он ки Пау Торес қаблан дар дастаи Виллареал бо сармураббии кунунии Астон Вилла Уна Эмери кор кард ва якҷонҳо то даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо баромаданд. Пау Торес маҳз ба назди Уна Эмери омад. Варианти дуввум он аст ки Пау Торес фишори баландро ба сари худ ҳис кардан дӯст намедорад. Барои ҳамин ӯ аз дастаи миёнаҳоли Испания ба дастаи миёнаҳоли Англия гузариш кард. Ҳарчанд фарқият айни замон байни Премер Лига ва Ла Лига бузург аст, вале ҳардуи даста дар чемпионатҳои худ миёнаҳол мебошанд. Астон Вилла ба Виллареал барои ин футболбоз 32.6 миллион евро пардохт намуда, 6 миллиони дигар ҳамчун бонусҳо пардохт карда хоҳанд шуд. Дастаи шаҳри Бирмингем хеле сиёсати хуби трансфериро пешаи кор кардааст. Бинед ки онҳо бо назардошти нархи кунунии бозор футболбози ҳайати асосии мунтахаби Испанияро оромона бе ғалоғулаи зиёдӣ ҷалб карданд. Ҳамчунин бозингарони асосии даста аз тим нарафтанд ва дар мавсими навбатӣ боз барои корнамоиҳои бузург омода ҳастанд. Далер Кузеев ки барои дӯстдорони футболи тоҷик бегона нест, корномаи худро дар Аврупо идома медиҳад. Аз кӯшиши дуввуми худ ин футболбози хатти нимҳимоя ба футболи бузурги Аврупо рафт. Ӯ дар дастаи Гавр бозӣ хоҳад кард. Гавр клуби қадимтарини Фаронса буда 14 мавсими қаблиро дар Лигаи дуввуми Фаронса гузаронд. Дар мавсими гузашта дастаи мазкур тавонист ғолиби Лигаи 2 шуда рохати Лигаи 1 Фаронсаро аз худ кунад. Далер Кузеев маҳз ҳамин дастаро интихоб кард. Соли 2020 ин футболбоз хеле наздик буд то ба футболи бузурги равад, аммо он навбат гузариши Далер ба дастаҳои дигар амалӣ нашуд. Таври падари Далер Адам Кузеев қайд кард, онҳо дар давраи ҷанг аз Тоҷикистон рафтанд ва мушкилиҳои зиёд доштанд, аммо дар ниҳоят дар Питер ҷои худро ёфтанд. Дастаҳои зиёд ба мо пешниҳоди ҳамкорӣ карданд. Бешикташ, Аякс ва Валенсия аз ҷумлаи онҳо буданд. Ҳамчунин аз Арабистони Саудиям ба мо ҳамкорӣ пешниҳод карданд.
бароямон ҳамчун мусалмонон ин хоки муқаддас аст, вале мо ба хулосае омадем ки бояд ба даста аз то 5 равем. Дастае ки аз дигарон дида дар ҷалб кардани далер фаъолтар менамуд Мазгавр буд. онҳо бо мо суҳбат мекарданд, занг мезаданд ва хеле диққати ҷиддӣ ба масъала доданд. барои ҳамин мо ин дастаро интихоб кардем. поёни комментария. барои далер воқеан ҳам рафтан ба фаронса қадам ба пеш аст. маоши ӯ аз зени дида дар Гавр камтар хоҳад буд, вале далер мехоҳад далеронаву ҷасурона майдонҳои сабзи фаронсаро аз худ кунад. созмони фифа ба қароре омад ки бояд дастаи Криштиану Роналдо ҷазо дода шавад. арабҳо бояд ба дастаи Лестер дар муддати 3 равзанаи трансферӣ ин миқдор маблағро пардохт мекарданд, аммо аз кадом сабаб бошад ки клуби шаҳри Ар-Риёз ин пулро надодааст. бозигаре ки барои харидори ӯ клуб аз кишвари Арабистони Саудӣ қарздор шуд Аҳмад Мусо мебошад. ин футболбоз қаблан дар дастаи Лестер буд ва пеш аз он бошад дар клуби ЦСКАи шаҳри Москваи кишвари Русия бозӣ мекард. дар равзанаи трансферии ҷорӣ Ал-Наср аллакай як бозингарро ба сафи худ ҷалб карда тавонист. ин Марсело Брозович аст ки пеш аз ин санксияҳо шартномаи худро бо Ал-Наср имзо кард. ҳамчунин Ҳаким Зиеш ҳам бояд сафи ин дасторо пур мекард, аммо футболбози марокашӣ аз муоинаи тиббӣ гузашта натавонист. Ал-Наср дар мавсими гузаштаи чемпионати Арабистони Саудӣ зинаи дуюмро касб намуд. барои дар Лигаи Чемпионои Осиё бозӣ намудан Роналдо ва ҳамдастҳояшро лозим аст ки дар як марҳилаи интихобӣ дастболо шаванд ва рухати даври гурӯҳиро аз худ кунанд. дар сурати роҳ ёфтани Ал-Наср ба даври гурӯҳии Лигаи Чемпионои Осиё дастаи Роналдо метавонад дар як гурӯҳ бо Истиқлоли Тоҷикистон афтад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш наро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.